салом дӯстон, муҳимтарин бозии лигаи дохили Англия дар пойгаи қаҳрамонӣ ахиран ба фоидаи Арсенал ҷамъбаст шуд. Зеро ҳарчанд ки клуб бо бачаҳои ҷавонаш хуб меҳнат карданд ва барои гирифтани 3 хол арзанда буданд, вале Гвардиола ба Энфилд ба хотири мағлуб нашудан омад ва муваффақиятам гардид. Чунин Манчестер Сити азияткашидаро ҳеҷ гоҳ надида будем. Ҳатто Холланд то охири бозӣ дифоъ кард. Дар бораи ин ва натиҷаи бозиҳои асосии шаби гузашта аз видеои имрӯзаи мо маълумот пайдо карда метавонед. лайки қиматбои худро гузоред, мо бошем сар мекунем. дӯстон, тамошои бозиҳои футболиро бо сарпарасти видеои мо ширкати Yakix бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. дар бозии сол миёни Ливерпул ва Манчестер Сити дастод чун дидори қаблӣ якхолӣ байни ҳам қисмат карданд. аз аввали бозӣ вақти номи Брэдли ва Квансаро дар ҳайати асосӣ дидем, ростӣ гумон мерафт ки ин наврасон ба пуррагӣ зери пойҳои аждаҳормонанди Холланд титупит мешаванд, вале маҳз ҳамин бачаҳо таври ҷасуронаву чақон бозӣ карданд ки зидди форвардҳои беҳтарини ҷаҳон 1-1 ва 2-2 ҳам хеле олӣ истодагарӣ карданд. голи банохозадаи Ҷон Стоунс аз зарбаи кунҷӣ баъди маҳорати баланди Кевин Де Брюйне ва дар хоб мондани Дарвин Нюнес ба қайд гирифта шуд. ҳамлагари уругваӣ дар ҳамла ҳам ба хоби ғафлат рафта буд. охир ӯ дар як бозӣ 5 дафъа дар офсайд монд. дар қиёс ҳамлагарони рақиб Холланд ва Алварес тамоми мавсим ҳамин қадар дар ҳолати нобозӣ қарор доштанд. Ливерпул дар идома тавонист ҳисобро баробар кунад ва баъд ҷароҳати Эдерсон ҳарчанд зиёд кӯшишам кард, вале голи ғалабаоварро зада натавонист. аз ҷониби дигар ду зарбаи Мансити ба стуни дарвоза ва Тирион агар гол мешуд, Гвардиола дар худи Энфилд пеш аз муҳлат ҷашну сур оғоз мекард ва воқеан ба чемпионшавии навбатии шаҳриё шубҳа намемонд. вале дар ин рақобат Ливерпул зуртару хубтар бозӣ карду арзандаи пирӯзӣ буд. бозии фишоровари пайваста дар нимаи дуюм ҳарчанд зебову дилписанд буд, вале дастҳо бо ҳисоби 1-1 аз майдон берун шуданд. рақобати охирин миёни Клоппу Гвардиола ҳамин тариқ бо сулҳу салоҳ хотима ки ин албатта ба фоидаи Арсенал асту дастаи Артета бори аввал дар ин мавсим ба зинаи аввал баромад. хулоса рақобати асоситарини Премер-лигаи Англия муборизаҳоро дар пойгаи қаҳрамонӣ бозам ҷолибтар кард. яке аз бозиҳои пурголи даври гузаштаи Премер-лигаи Англия ин рақобат миёни Астон Вилла аз Бирмингем ва Тоттенхем Хотспури лондонӣ дар Вилла Парк буд. дар бозие ки интизор мерафт, Уна Эмери як даъвогари дигар ба чоргонаи аввалро пешпоӣ медиҳад, аммо баръакс шуду Тоттенхем Астон Вилларо дар майдони худашон саркӯб кард. ба ғайр аз 4 голи беҷавоб хӯрдан, боз як нафари дигарро Вилланиё вобаста ба корти сурх гирифтани Маккин аз даст доданд. дар ин пирӯзии муҳими лондониҳо зидди рақиби асосӣ дар ҷадвал албатта ки Редо Дрегушин ва Дестини Удоҷи хизмати бузург карданд. яке агар дар корҳои ақибгӯӣ зур буд, дигари умуман ҳарифонро нафаскашӣ намемонд. корти сурх ба Маккин дар дақиқаи 65-ум вақти қоидавайронкунӣ зидди Удоҷи нишон дода шуд. то ин вақт албатта ки ҳисоб 2-0 буд. дар идомаи бозӣ голҳои Сону Вернер дар дақиқаҳои иловагӣ Вилланиҳоро дар замини хеш ба пуррагӣ нобуд карданд. баъди ин пирӯзӣ дастаи Анге Пастегаглу фарқ миёни Астон Вилла аз Тоттенхем танҳо 2 имтиёзро ташкил медиҳад ва лондониҳо боз як бозии эҳтиётии дигар ҳам доранд. имсол дар Англия барои 5-ум ҷо мубориза мебаранд ва Манчестер Юнайтед ҳам умедвор аст ки аз киштӣ берун намемонад ва соли дигар дар Лигаи Чемпионҳо ҳузур хоҳад дошт. Челси бошад кӯшиш мекунад мавқеи меҳвари зинаи даҳуми ҷадвалро убур кунад. ин ҳам муваффақияти калон аст. дастаи якуми Ла Лига дар майдони худ тими 17-уми чемпионатро қабул намуда бозам ҳарифашро сахт хафа кард. ҳарчанд ки Селта де Виго то ба охир зур заду мубориза бур ва то 10 дақиқа мондани ба анҷоми рақобат танҳо як гол сар дод, баъди он дигар ягон мадори мубориза барояш намонд. фишори сахти шогирдони Карло Анчелоти ба он оварда расон ки худи бозингарони Селта ба дарвозаашон 2 гол зананд. нуқтаи охири бозиро бошад ҷавони турк Арда Гулер гузошт. барои Ардам ин голи аввал дар сафи мадридиён буд ки ягон ҷои дигар небуд дар Сантьяго Бернабеу ба самар расонида шуд. бартарии дастаи Реал замакнун аз Барса 8 холро ташкил медиҳад, вале дар 10 бозии боқимонда дилхуд чиз шуданаш мумкин аст.
дар серия А Италия бошад натиҷаҳои Ювентус воқеан ҳам дилгиркунанда мебошанд. Ҳарчанд ки рақобат зидди Аталанта ин навбат пургол сурат гирифт, вале аслан зебраҳо дар 7 бозии ахир танҳо як пирӯзӣ доранд. Бо чин рафти кор онҳо боз барои зинаҳои якуму дуюм пойзанӣ мекунанд. Зидди даста аз Бергамо бозии шогирдони Алегри бад набуд ва рақамҳои омориам аз ин чиз мегӯянд, вале дар футболи муосир зебогиҳо тез фаромӯш мешаванду фақат натиҷаҳо мемонанд. мусовии 2-2 ва аз даст рафтани ду холи навбатӣ барои Массимилиано Алегри ҷои нигаронӣ набудааст. Сармураббии Ювентус гуфт ки хотирҷам аст, зеро аз балони 7 имтиёз пеш будан мавқеи даста дар чоргонаи беҳтаринон зери хатар нест. Дар сурати пирӯзӣ Юве метавонист дар ҷадвал аз Милан пеш гузарад, вале вақте ки то зинаи якум фарқ хеле бузург аст, ангезаам дар бозингарон кам дида мешавад. бозии дигари серия А пурголу ҷолиб сурат гирифт. Дар рақобат миёни Фиорентина ва Рома дар варзишгоҳи Артемио Франки ҳам ҳисоби 2-2 ба қайд гирифта шуд ва Рома қариб ки ба дуюмин бохт дар даврони роҳбарии Де Росси рӯбарӯ мегардид. Вале баракати кори легендаи даста бошад ё худ ирода нишон додани гургон, дар охир Диего Лоренто дар дақиқаи 95 голзанӣ карду дастаашро аз бохт наҷот дод. голҳои наҷотбахши дифоъгарон вақтҳои охир дар футболи Италия ба анъана даромадааст, вале гапу кори асосӣ ин ки Ромео Лукаку чун хирси хоболуд ҳоло ҳам бедор нашудааст ва ин ҳам як бурди дигари дастаи Интер мебошад. бозии Дибала ҳам хуб набуд. дар сурати пирӯзӣ Ромаро аз зинаи чорум танҳо як хол ҷудо мекард, зеро Болониям ин давр зидди Интер шикаст хӯрда буд. муҳимтар аз ҳама барои Рома хатоиҳо бояд тезтар ислоҳ шуда як кор кунанд ки то анҷоми мавсим миёни чоргонаи беҳтарин ҷой бигиранд. дар футболи олмонӣ ҳарчанд Бавария бо пирӯзии 8-1 зидди Майнц ҳамагиро тарсон, вале ин ба дастаи Байер ҳеҷ таъсире нарасон. онҳо бо пирӯзии навбатии хеш зидди Волсбург ба мюнхениҳо ҷавоб гуфтанд ва бозам бартариро дар ҷадвал аз дастаи Тухел ба 10 хол расонинданд. зеро 10 гол ҳам зани ё як гол барои пирӯзӣ 3 хол дода мешавад ва аз рӯи ғалабаҳои сехола дар Бундеслига албатта ки дастаи Хаби Алонсо чақон аст. пирӯзӣ бо ҳисоби 2-0 муқобили Волсбург дар Бай-Арена баҳри расидан ба ормони чемпионӣ дорусозонро бозам наздиктар мекунад. Волсбург бошад дар ин бозӣ баъди корти сурх гирифтани бозингарашон Морис Иенес дар дақиқаи 28 куллан мадори муборизаро аз даст дод ва Байер дигар оромона корашро ба охир расонд. ПСЖ аллакай 3 бозӣ пайҳам дар Лигаи якум ба пирӯзӣ расида наметавонад ва аз 3 бозӣ ҳамагӣ 3 хол ҷамъ кардааст. мусовиҳои дохилӣ бо дастаҳои Рейн, Монако ва Ремс баъди хабари рафтани Мбаппе иттифоқ афтуданд. мумкин хастагиҳо аз бозӣ зидди Реал Сосидад бошад ки Ремс аллакай дар дақиқаи 7 дар Парк де Пренс ба кушодани ҳисоб даст ёфт. дар идома албатта парижиён 2 голи ҷавобӣ заданд ва гумон мерафт ки гранди фаронсавиро 3 хол аз ҷайбаш берун намешавад, вале аллакай пеш аз танаффус Умар Диаките ба хурсандии парижиён дар майдонашон нуқта гузошт. дар 45 дақиқаи баъдии дигар бошад ҳеҷ талоше аз ҳардуи ҷониб ба гол табдил наёфт. хулоса аз даст додани 2 хол дар бозие ки Мбаппе аз фурсатҳои аввал дар майдон набуд вобастагии сахти дастаи якуми фаронсаро аз як бозингар бозам барҷаста мекунад. маълум мегардад ки ПСЖ бидуни Мбаппе мисли як Вестхэм ва ё Рома вори дастаҳо аст. агар ПСЖ дар ҳамин мавсим Лигаи чемпионҳоро ба даст оварда натавонад, ин орзуи шайхон ба армон табдил мегардад. дар MLS-и амрикоиён бошад Интер Майами дар майдони хеш дучори шикаст гардид. ин маврид душманони Месси метавонанд каси дигарро айбдор кунанд, зеро ҳамлагари аргентинӣ дар бозӣ иштирок надошт. вале чӣ тавре аз дастаҳои қаблии Месси медонем, агар ӯ дар бозӣ набошад, пойҳои нафарони дигар шах мешавад. дар вақти шикасти хонагӣ аз Монреал бо ҳисоби 2-3 на Суарес ягон кор карда тавонисту на бачаҳои дигар. голи Жорди Алба дар дақиқаи 82 бошад фақат ҳисобро 2-3 карду халос. имкони хуби баробаркунии ҳисоб барои Шанидер Боржелин дар дақиқаи 89 ба даст омад, вале ӯ ба ҷои аз 3-4 гол задан тӯбро назди мухлисон равон кард. хулоса Интер Майами бе Месси ба аввалин шикаст дар бозиҳои расмии мавсими нав рӯбарӯ гардид. бохти даста албатта на аз сатҳи бозии ҳариф, балки аз ҳисоби хатоҳои дағал дар хатти ҳимоя ба миён омад. ба ҳамин тамом бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.